ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав-нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо намчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ бошад, барои реклама кардам, марамат шумо метавонед ки сурат маълумотша дар ватсапи экранмуда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира рӯй кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ срочно аз территорияи шаҳри Душанбе, ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Бухтар, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Турсузода, аз территорияи Файзобод, территорияи Данғара, шаҳри Кӯлов ва аз дигар тарафҳо ки нархҳои арзон кардӣ ва нархҳои миёна ҳар гуна дӯстони азиз ки ҳамашон срочно фурӯшӣ ҳастанд. ва курси имзо бошад 127 сомону 60 дирам. Но гуфта намона касе ки мисол хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан дорад, марамат ватсапи мо дар рӯи экран аст. дар рақамҳо ватсап, имо, телеграм пайваст аст. рӯй кунед, мо реклама мекунем. ва бошад мо мегзарем ба навори имзо, марамат рафтем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочно хонаи дошона астем. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фидавсӣ, Обчакорон дӯстони азиз, яъне ки ноҳияи Фидавсӣ мешавад тарафи Обчакорон. бо бештари маълумотша худтон мегирем. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ астанд, ки 3 дар хонаи калон бо ошхона, баня, кухнӣ дар дуруст дӯстони азиз. ремонтои дӯстони азиз замонаи баъд аз ремонт кардан ҳоли ҳеч кас зиндаги кардагӣ нест, яъне ки ремонт карди баъд аз ремонт ҳеч ҳоли зиндаги кардагӣ нест. хоб дар наздикиш ҳама чизи лозимӣ аст дӯстони азиз. хона мега дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 645 000 сомонӣ аст, бо муомилаи хуб дорад, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, об суд ҳамаш доимӣ, вана пана ҳамаш адени дӯстони азиз. дар дуруш об судаш постоянно ва инчунин канализатсияи шаҳрӣ мега дорад. хоб рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапшо шахсоне ки мехарем марамат занг занем. касе дӯстони азиз ки мисол хона, замин дорад барои реклама кардан ё квартира, марамат дар рақами болобуда ватсапада рӯй кунед, рекламада мегзорем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар Душанбе, дар пеши Корвон, лаби шоҳрои Душанбе, Бухтар дӯстони аз пеши мошинбозор мешавад, кӯчаи Лолазор, каничкаи маршрути 41. 1,5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ аст дӯстони азиз, ки 3 хона аст бо обсӯтуш ҳаст. хоб дӯстони азиз, подвали 7 метра дорад, барашда ошхона, баня, кухни шамашон баробар кардагӣ аст. хонаҳо аз берун полни худ ремонт, аз дарун падабои тайёра. инчунин ҳуҷҷатҳои хона 100%, гирди хона полни худ маҳкам, дароза часпондагӣ, кухни, баня, ҳуҷҷатхона ҳамаш отдельни. дар наздикии хона дӯстони азиз астаи магазин, мактаб, медпункт ҳамаш наздик. хона проектҳои нав кардӣ ва ҳамаш културна. дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомон, ки боз муомила мешавад. нархи ҳамин хона 250 000 сомон аст, бо савдо дорад. якумаш рақамҳои вавилон дастии ахираш 60 кор мекунад, дуюмаш рақами мегафон, инашам ахираш 60, инашдам ватсап дорад. хоб чӣ хеле дӯстони азиз, мақсад шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад, пеши мошинбозор дӯстони азиз, кӯчаи Лолазор, каничкаи маршрути 41, лаби шоҳрои Душанбе, Бухтар. ҷои хуб, ҷои ободӣ, срочно мегӯяд фурӯшӣ ҳастанд. омада аз пеш бинед, маъқул шуд, арзон ва муомилаи хуб кардан метавонед, мегӯяд марамат. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, тарафи мости 5 микрорайон гуфтагӣ аст соҳибшон. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ аст, ки бо ремонтҳои замонавӣ, ҳамаш културна ремонт кардагӣ ҳозиразамон. об свет дӯстони азиз ҳаст, 4 дар хона, 1 баня, 1 кухни. документош мега 100% дӯстони азиз. хоб нархи хона 580 000 сомонӣ аст, мега соҳибшон, бо муомилаи хуб мекунем. хона дар шаҳри Турсунзода, Регарда, дар тарафи мости 5 микрорайон. оиди хона ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ бошад, барои аниқта кардан дар рақамҳои поёмда занг занед ва маълумотша гиред. рақамҳои поёмда кор мекунанд, бо ватсапа дӯстони азиз дорад, 580 бо савдо дорад. марамат дӯстони азиз, занг занед.
одамое ки дар навори мо агар хонаи маъқуле ки наёфта бошед дар камтар наздеки аз куҷо шумо дар хонаи заминию квартираю ки замин лозима наста пешкаштон мекунед. Фақат лайкотона дӯстони азиз занед, фаромӯш накунед, наворо то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Кирпич завод гуфтагӣ ҳастад. соҳиби шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Кирпич завод. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастанд ки хона коробка, яъне ки беремонтай, болош пӯшондагӣ ҳаст дӯстони азиз, шкатур монтаж шиша хитон мекунед, мега соҳибшон срочно фурӯшӣ. خب نرخ خونه میگد 120,000 سومونی است. بو میگد معامله خوب میگد میکنیم کسی که میخره. خب این رقم‌های ویلیون سوپرانسون عزیز خانه در شهر کلوب محله کریپیچ زاود. خب یگان سوال داشته باشین، یگان معلومات ایلوگی در همین رقم‌ها زنگ زنید. فقط دستگاه فراموش نکنید نوار تو آخرش تماشا کنید. میگذاریم با پنجم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است دوستان، سروچنه قرار دارد در شهر دوشنبه در نویه فیداوسی کوچه گراوزاود. دوخونگه کوارتیر است که در هفتم مشونه قرار دارد 48 کвадрати метр. با ремонт‌های زمانه‌ای تامین است، обсвет، حاجتخانه، آشخانه، بانیا، کухня، دوستان ترمیز و با چیز چوراش میگه دوستان، یعنی که با بعضی چوش میگه فروخته میشود دستروش نفروشی. خب تخ پاس دورات دوستان تعمیر خوب کردگی است، میگه با تمام شرایط زندگی مهیا است دوستان عزیز و مقصد که بسیار نه کمتر میگه معامله میکنیم. نرخ کوارتیر 425,000 سومونی است، با مقصد معامله دارد. خب شخصانی که میخرین یگون معلومات ایلوگی میخواین اویدی همی کوارتیر فهمیده در رقم‌های پرومده است، زنگ زنید معلومات پورش گیرید. دوستان عزیز تا قسمی خوله میگه و التماس میگه خیدوری انیق میگه زنگ زنید، بیهوده میگه ناراحت نکنید. همین میبینید که معقول شد میگه سروش میگه سوم در کره مقصد کمتر معامله کردن میگه میتونیم سروش معلومات. میگذاریم با ششم خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی است دوستان، قرار دارد در نویه دنگره در دهه افتابرویه گفتگی است صاحبشون. 20 سوتیق زمین مساحت دارد که 3 خانه کردگی دوستان عزیز که خب 20 سوتیق زمین است در خانه قطعی پدباش و دو تا میگه سکلات دارد دوستان عزیز و دو تا دیگه میگه اوغولی گوام دارد و دو تا دیگه جای کهدون هم هست. نویه دنگره دهه افتابرویه دوستان همین خیلی معلومات صاحبشون نیست. خب خیر ремонтош میونه خونه سراشنا فروشی، نرخش 120,000 سومونی با مقصد که خطی چون گام بزنید. صاحب خونه خواهش کرده که التماس بیهوده ناراحت نکنید، فقط کنکرتنا خریدارو. دوستان از چند که صاحبش که معلومات داده است ما با شما رسوندیم، کدام تو که میخرین این رقمشون مونده در پایین ویدیو مرام زنگ زنید معلومات پورا و انیقانیش از رقمشون گیرید مرام. میگذاریم با هفتم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است دوستان، قرار دارد در شهر تورسون زوده 4 میکرورایون دوستان عزیز، سروشنا فروشی. یک خانگی کوارتیر است دوستان که در سه مشونه قرار دارد 36 کвадрати метр. یک خانگی کوارتیر در سه مشونه 36 کвадрати метр، دومی 10 ошуна است که обсвет هم هست و اینچنین لیفت هم میگه، لیفتش میگه солнечный. خب خانه با همه شرایط زندگی دوستان ремонтош زمانه‌ای است. холин, парда, люстра, кухни гарнитур ҳамаш муҳайё пеши дӯстон пеши мақсад ки кухни нур дабудай ва лифташ мегад солнечный задаги дӯстон азиз постоянно кор мекарда бухтон ҳамаш аниқ карда мегирем. нархи квартира 252,000 сомон аст, боз муомилаи хуби хуб дорад. барои шахсоне ки мехаред занг занед маълумоти пурра ва аниқша хитон гирем. میگذاریم با هشتم خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی نوبتی است دوستان، قرار دارد در شهر دوشنبه در 9 کیلومتر. کدام کوچه کدام محله خطون میپرسید دوستان عزیز، یعنی که بالای 3 سوتیقه ها بوده. خب 6 سوتیق زمین مساحت دارد میگه صاحبشون 6 سوتیق زمین است، 4 خانه کردگی است با کلیدار، آشخانه، بانیا، کوخنی دارد دوستان عزیز. از روی کلان دوستان عزیز میگه 4.5 کیلومتر میگه بالای 3 سوتیقه ها و میخیل معلومات. خب آشخانه، بانیا، کوخنی، چویلوبی، انگو، گیدش محکم، کلیدور، نرخی خونه 500,000 سومون است میگه صاحبشون با معامله خوب میگه دارد، یعنی که سودا میشود. اویدی خونه شما یگان معلومات خواهید دوستان عزیز، یگان سوال داشته باشین انیختر کردن در رقم‌های پایین است مگافون زنگ زنید معلومات گیرید. سراش میگه سوم در کره بیا خونه را از پیش ببینید معقول شید معامله میکنید. مرامت زنگ زنید. دوستان از کسی که خونه، زمین، کوارتیر، ماشین چیزی که برای فروش دارد خواهد که رقم کنه در رقم‌های پایین است
дӯстон дар рақами болобуда 20-20 мекунем реклама мекунем, яъне ки болобуда шуд дӯстон азиз мукота хатор кадаем касе ки барои реклама кадан бошад. Ва дӯстон кадоме ки мисол агар дар навори мо хонаи маъқул наёфт дар комментарий нависед аз ки дар кур мо дар видеои оянда гуфтаги хонаҳошро пешкаш мекунем. Мегзарем ба нуҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар Алмусӣ. Хоб ҷои беҳтарин дар мегӯяд лаби роҳи Калонда пешода мегӯяд мактаб, поликлиника, бозор, масҷидамаш дар наздикиша. Хоб духонага квартира ҳастад дӯстони азиз ки дар дуюм мушина қарор дорад 57 квадрати метр. Духонага дуюм мушина 57 квадрати метр бо обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, дӯстони азиз дорад. Хоб документош мега 100% аст. Поликлиника, бозор, масҷидамаш дар наздикиш. Дастсрочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи 390,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдо мешавад. Омада мега аз пеш бинед, махфуз шид, арзон муомила мегӯяд мешавад, срочно сон дар кора. Оиди квартира шумо агар маълумот хоҳед, агар саволу иловагӣ боша барои аниқтар карданатон дар рақамҳои поёнда занги маълумотша гиред. Мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. Ноҳияи Файзобод, кӯчаи Исмоили Сомонӣ. дӯстони азиз, сотиқшане ки рости гап нагуфтанд чанд сотиқай бо хайхтон занг зада мепурсен. Не ки як мумкин я 6 сотиқ бошад, барои кушодак метавонад ва 6 дар хона дорад. хонаи коробка ҳастад. Хона дуошона проект, гирд ванааш хай босетка бо чӣ маҳкам ҳастад ва дарахтони мевадиҳанда шондаги ҳастад. Нархи хона мегӯяд ҳамагӣ 300,000 сомонӣ ҳастад бо муомила дорад. Хоб ин раст рақамҳои тисели соҳибшон дӯстони азиз, ин хона коробка ҳастад. Ин агар ки шумо ремонт кунед ку беҳад фасони бад мешавад. Остальное корш кардагӣ ҳастад дӯстони азиз. Хай шахсонида ки аз ноҳияи Файзобод ки лозим бошад ин номарамад занг занед. дӯстон аз ба хотири ман лайкотона фаромӯш накунед, занед ва наворо то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар пушти ҳайкали модар гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. Якхонага квартира ҳастад ки дар якум мошина қарор дорад 33 квадрати метр дӯстони азиз. Якхонага квартира дар якум мошина 33 квадрати метр. Хобоб све таъмин ҳастад, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термисонат бо ҳамаи чизе чораш мегӯяд, яъне фурӯхта мешавад. Пушти ҳайкали модар шаҳри Ваҳдат. Хоб квартира хай ремонтош беҳтарӣ, ҳамаи шароитош моҳкам ҳастад. Нархи квартира ҳамагӣ 300,000 сомонӣ ҳастад бо муомилаи хуб доштааст. оиди квартира шумо агар маълумот хоҳед, агар саволи иловагӣ дар рақамҳои поёнда занг занед, маълумоти пурраша дӯстони азиз гирем. Боз нагӯем ки ногуфта намонад, кадоме ки ҳамин навори моро тамошо кардед, агар дар ҳамин навори мо мисол хонаи маъқул ё квартираи маъқул ё ки замини маъқул наёфта бошед, нависед ки аз шумо аз ҷудо дар кор ҳастед, мо аз фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаш мешавем. Шумо лайкро разед, наворо то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба 12 замини назди ҳавлигии фурӯшӣ. дӯстони азиз, замини фурӯшӣ ҳастанд ки қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ҳасанободи Болода, яъне ки ҳавлии фурӯшӣ бо временкаш фундаментошкатӣ. 6 сотиқ замин маслиҳат дорад ки як се дар хона фундамент рехтагӣ ҳастад дӯстони азиз. Хоб магазин дар наздикиш ҳастад мегӯяд дӯстони азиз, одамо зиндагӣ доранд ва нархаш мегӯяд ҳамагӣ 69500 нархи муден обшин ҳамин 70000 сомон нархи ҳамин ҳастад бо муомила доштад. Дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, Ҳасаноботи Болода обшин. Хоб хайна рақамошо мондаги ҳастад, шахсоне ки мехаред занг занед, маълумоти пурра аниқша худтон гиред. Мегзарем ба 13 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтарда дар кӯчаи Дӯстии Халқҳо. Духонага квартира ҳастад дӯстон ки дар панҷум мошина қарор дорад 60 квадрати метр. Бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дӯстони азиз. Ремонтшам ремонтҳои нағз. Хоб доми 6 ошхона аст дар панҷумаш қарор дорад. Обши маркази шаҳр. Хоб нархи квартира ҳамагӣ 400,000 сомон аст, боз муомила дорад. бисёр дамо хоҳиш карданд ки аз маркази шаҳр дӯстони азиз, ин квартира дар шаҳри Бухтар аст, пушти Мед коллеҷ дӯстони доми ранги навай ба фикри ман пушти Мед коллеҷ. Пешида мақсад поликлиника, Сомонӣ наздик, донишгоҳи Носири Хисра, Мед коллеҷ ҳамаи обшин наздик аст. ҷойи беҳтарин ва ҷойи ҳузур. нархи квартира 400,000 сомон аст, бо савдо мешавад. ин аст рақамҳои телефони соҳибшон, шахсоне ки мехаред маромад занг занед. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.